нозимҷон гулюф тирамоҳи соли 2019 ба хизмати ҳарбӣ ҷалб шуда дар яке аз қисмҳои ҳарбии қушунҳои сарҳадии кишвар дар ноҳияи Мурғоб адои хизмат мекардааст. ӯ сокини ноҳияи шаҳри Туз будааст. Аз ин ноҳия ҳам тасдиқ карданд, ки 4 рӯзи пеш ҷасади сарбози кушташуда ба ноҳия бурда шуда дар зодгоҳаш ба хок супурда шудааст. як манбаъ ки аз рафти тафтиши парванда огоҳ аст дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт, ки ҳодиса субҳи 17 июн соати 8 рух додааст. Ба гуфтаи манбаъ, сержанти хурд Акмалҷон Тураббоев вақти навбатдори дидбонгоҳи сарҳадӣ буданаш ба ҳуҷраи нигоҳдории силоҳҳои қисми ҳарбӣ ворид мешавад ва силоҳи сардори дидбонгоҳро, ки дар он тирдон будааст ва дар ҳолати ҷангӣ қарор доштааст, ба даст мегирад, ки дар ҳамин ҳолат сарбоз Нозимҷон Гулюф ба ҳуҷраи нигоҳдории яроқҳо ворид мешавад ва аз беэҳтиётӣ сарбоз ба сӯи Гулюф тир меандозад, ки тир ба чашми чапи ӯ бархӯрда ва сарбоз дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. Ин манбаъ гуфт, ки ҳодиса барқасдона нашудааст, балки аз беэҳтиётии Акмалҷон рух додааст. ин манбаъ мегӯяд, агар ҷинояти содиркардаи Акмалҷон Тураббоев тасдиқи худро ёбад, ба ӯ аз 2 то 10 соли зиндон таҳдид мекунад. дар гузашта низ дар баъзе аз қисмҳои ҳарбӣ тирпаронӣ боис ба марги сарбоз ва ё афсарон шуданд, ки дар аксари маврид мақомот ин ҳолатҳоро тасодуфӣ гуфтанд. моҳи ноябри соли 2018 додгоҳи ҳарбии Хатлон Сафар Маҳмад боқизодаи 20 соларо барои аз беэҳтиётӣ парондани ҳамхизматаш, ки боис ба марги ӯ шуда буд, 1 сол равонаи зиндон карда буд. аксар хабарҳое, ки дар бораи маргу мири сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ ба нашр мерасанд, гоҳҳо аз ҷониби кӯҳансарбозон латакӯб шудани онҳо сабаби аслии фоҷиа гуфта мешавад. Амриддин Олимов, Маҳмуҷон Раҳматзода, Радиои Озодӣ, Кӯлоб.